Ҳавои ҳиммати ҳар зан ҳумои модар аст, дар сафои сифати ҳар зан санои хоҳар аст, дар ниҳоди зинати ҳар зан ҷилои зиндагӣ, дар зиёи дилкаши ҳар зан лиқои дилбар аст. Зодаи зан беҳтарин ҷонзодаи ин сайёра аст, шери беҳин аллаи ӯ дар сари гавҳора аст. Ин ҷаҳон бе зан зиндон аст барои зиндагон, ин ҳаёт бе зан ба пеши марги талх бечора аст. Меҳри занро муҳрае дар банди ҷон бояд кашид, нози занро аз замин то осмон бояд кашид. То бубинӣ зиндагиро ғарқи ишқу орзу, чашми дилро тӯтиён аз ҳусни ӯ бояд кашид. Дар ҳама ҳол баҳри зан бояд гузорем эҳтиром, эҳтиромаш дар мақоми модарӣ бошад мудом. Шоирон фатво диҳанд аз рӯи панди оқилон, ҳама беэҳтиромиҳо ба зан бошад ҳаром. Ба хайру ба шодӣ, дӯстони азиз, умедворам, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам, шукронаи худо, созем, хубем. Чӣ хеле ки дар инҷо дидестед, се донак сабзӣ, якта пиёзи майдак ва ду донак аймечи. Нав дилам кашид, ки камтарак салат фунчоза кунам. Барои салат фунчоза, чӣ хеле ки ба мо шумо лозиме, чӣ дар корай, чӣ мегӯянд, хеле салати сабзигӣ дар корай. Барои ҳамо ма камтарак худам тез тез мекунам. Уҷода боша об омодагим, макаронаш меҷӯша, макарониам меҷӯшонам, бисёр не, камакак меҷӯшонамша. Баъд гӯшти пухтагӣ дорем, гӯшт кати тайёр мекунамша. Касоне ки интересне, то охир бо мо бошед, ҳатман ки видео ҷолиб мешавад. Барои салати сабзигӣ бошад, дӯстони азиз, инам хеле хайр мегзаронам сабзира. Касоне ки дар эфир буд, хеле азашон миннатдорам. Касоне ки дар эфир набуданд, мегӯянд, ки пешакӣ бумонед. Дӯстони азиз, пешакӣ бумонемам, ҳамо саҳарӣ кати мемонем ва аппетита мекунем, ҳамо одамо меоянд. Намонемам, ҳамо одамо меоянд. Барои ҳамо намондем, идаф фақат мемондем, идаф намондем. Раҳмат барои суханҳои некие, ки дар комментария мезанед, хеле кӯдакҳоро мепурсед. Ҳама, шукронаи худо, созанд. Инаи хелоша гузаронда намешавад то охирша. Хай, мезгаронам, я бало када кам-камаки, охирша камтарак намеша гузаронда, барое ки яке даста мезанӣ. Барои мо хай тинак меша, мемонамша ё ки мехӯремша. Хай, дӯстони азиз, аппетитный салат меомадагист даи фасли саршавии баҳору дар чӣ бо нагирд. Азизанам, хеле оғум ҷӯш омадеста. Инам хеле якта фунчоза дорам, меандозумша, майдакай меандозум, меҷӯша 2-3 минут. Дарав чи фунчоза дарав меша, макарони фунчоза дарав меҷӯша. Ира дар оби ҳамун ҷӯш омадагиам тар кардамони, ранги ролтон борин тайёр меша. Яке ман меҷӯшонумша, меҷӯшонум. Вақте ки ҷӯшондум, баъд дар оби хунук як борак об гардон мекунамша. Дӯстони азизу меҳрубон, анами хеле салати баммаза ки мо тайёр шид. Иҷода гӯшти резакадаги мо тайёр шид, иҷода макаронмон ҷӯшондем, тайёр шид. Анака ҳамаша якҷоя мекунам, бо нишон метим далали гирифта. Анами хеле салати мо тайёр шид, дӯстони азиз. Ранги ош шидаи салатмон бениҳоят бамазза бугем. Худам бичашам. Ой, мечашидам, файро мекунам. А мечаша. Барои чи перец наандохтам, баргалски бигем? Барое ки кӯдако ҷудо мекунанд, намехӯранд. Аяму сабаб наандохтам. Бояд вая бидози ку сабзу сурхак ба зебак биёяд. Ва ёро наандохтам, кунҷид назадам, барое ки намехӯранд ва ҳамита ҳайф меша. Барои ҳамон назадам. Инам хеле тайёр кардам. Хай, баъди хӯрок мехӯрем. Барои хӯроки шом боша, чӣ мепазем хӯроки шомда? Хӯроки шомда капуста тушёный. Капуста тушёный. Инози омад шеф, я мечаши, мечаши? Гӯшт пушта майда мекунем, қити капуст. Аппетитный. Аппетитный, азбе, кумая бинумаш. Ҳа виду чӣ хеле аппетитный. Алай угамни. Ку? Ку? Чӣ ном дори салатут? Салат. Нест дар ҷаҳон. Нест дар ҷаҳон. Бо як кусока гӯшта мегирем. Ай ҳичи салат, дӯстони азиз, ина. Чӣ хела ҳичи? Гӯшт дора, сабзӣ дора. Иш чӣ ном дора? Чихуахуа? Фунчоза. А, фунчоза. Чихуахуа вай сага. Оғоям ҷои китайски мехӯрди. Не, бамаза. Ай гӯшт чуто мади не чиёш маъқул шуд? Вая бамаза охай. Салату. Инам хел хай, дӯстони азиз. Ҳоли мая капуста тушёный мекунам. Инам худаш чизе мекунам, бо мехарози харида овардаи. Ҳама чиз свежий вой мехарам. Мурдагӣ не, свежий. Вкусно. Инама мурдагӣ андохтам, гӯшти мурдагӣ. Бамаза буд, дӯстони. Савзи свежий буд, чӣ хеле ки нишон додум, якам салат кардум, баъд када ба салата бо салат кардум. Инам хеле хай, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, дуруи ҳама чи аст. Якем дар телефони ман намеояд. Инҷа хай помидору картошка жерташ монда, инҷа реза када дохтест, ай гӯшт, пиёз, сабзӣ, гарбалӣ андохтаи бирён кадестай. Анаки иҷо капуст монда реза накада, помидоро. Ҳамашона. Майл. Ҳам хеле тайёр кадестем зубкаса. Ма пуст кадами жарить када хубе. Короче, иҷа чи ай? Гӯшт, болгарӣ, савзӣ, пиёз. Инамёро ҳамаши қитаф метаем. Қитаф не, ҳами дохтестем майда. Ин оли помидорорам реза када медозум. Бай болошон капуста. Ана баъд таф додан мегирем. Инам хеле хай. Тайёр шуд, баъд нишон метиҳем, а? О, обязательно. Аппетитный блюдо. Ина дӯстон, помидоршам дохтем. Только капустуш монд. Ана капустушо медозем. Маҳкам мекунем, тушитш менем. Ана баъд охирда бо нишон метиҳем. Мехӯрем. Капуста андохтаи, анаку дам мепартохтаи. Маҳкам. Хӯроки бамазза ки Ҷураев тайёр шид. Обдорак. Ма бикунам беобак меояд, и бикунам обдорак меояд. Охе ҳами обдоракш хуб нест, сочный. Ир медони чӣ мегӯянд? Тушёный. Тушёный капуста. Ҳам капуст нағз мебинӣ тушёныйро ки? Хеле нағз бибинӣ, ози ин мера 4 рӯз мехӯрӣ. Чӣ бо гудока намехӯрам? Гудако мехӯранд, нағз мебинанд гудакоам капусту. Не ки худат медонӣ, ё чизеро нағз бибинанд, як бор мехӯранд. Инам хеле ози мекашем, бо нишон метиҳем. Анами хеле хӯроки мо тайёрак шид. Ба мо иштиҳои таом. Кадоме хӯрдаеса иштиҳои таом. Ина инҷа салата ки бамаззаак монд. Ин инҷа як нонакҳои гармакак пухтагиам бо. Инам хеле хай, дӯстони азиз. Нигоҳ чӣ хел буш омадаистай бодаболош гашнич, вой ням ням. Хайр, дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад. Хайр, дӯстони азиз.